диққат, биёед якҷоя ба телефонҳои худ даромада як чиро тафтиш мекунем. Ассалому алайкум дӯстони азиз, умедвор ҳастам ки ҳар як шумо хуб ҳастед. биёед ман ҳоло як чизро дар телефонҳо нишон медиҳам ки ҳама ба телефонҳои худ медорем ва ин чизҳоро тафтиш мекунем. Якум, биёед аз iPhone оғоз мекунем. ба настройки iPhone медароем. дар поискаш экран поиск диед, экранное время мебарад. ба он ҷо медароед ва дар ин ҷо активност аст ки ин нишонаро пахш кунед. Акнун дар ин ҷо мебинед ки шумо аз ин ҷо аз боло ба неделя гузаред, ин ҷо ден ва неделя аст. ва дар ин ҷо маълум мешавад ки махсус программи WhatsApp-ро бинед ки дар як ҳафта шумо чӣ қадар, яъне чанд соат программи WhatsApp-ро истифода кардед. Акнун мегузарем ба телефони Redmi. дар телефони Redmi бошад, ба настройкаш медароем. аз ин ҷо яъне сифравое мегузаред, родительский контрол дар ин ҷо аст. ба ин ҷо панел инструментов медароед ва дар ин ҷо низ нишон медиҳад ки шумо чӣ қадар WhatsApp-ро истифода кардед. Масалан, дар як рӯз агар инро ба 30 зарб занед, аллакай мебарояд ки средни шумо чӣ қадар дар як моҳ WhatsApp истифода мекунед. дар Samsung бошад еженедельный отчет. дар настройкаш поиск медиҳед ва дар он ҷо низ мебинед ки яъне шумо чӣ қадар программи WhatsApp-ро истифода кардед. ва ҳаминро ба 3 зарб занед, яъне 4 ҳафта, шояд 80 соат, шояд 50 соат шумо WhatsApp истифода мекунед. акнун мехоҳед ки яъне ҳамин вақтро шумо ба пул табдил диҳед. ҳоло дар 2024 бизнес кардан бениҳоят осон аст ки ҳатто тариқи WhatsApp ҳам бизнес карда мешавад. ин бизнесро ҳам метавонанд занҳо, духтарҳо, донишҷӯҳо, бачаҳо, мардҳо, хулоса барои ҳама WhatsApp дастрас аст. яъне нафарҳое ки WhatsApp-ро истифода мебаред, шумо метавонед ки тариқи WhatsApp бизнес кунед. агар аҳамият дода бошед, масалан 2018 программи WhatsApp бизнес алоҳида баромад ки айни ҳол аллакай аз 1 миллиард зиёд одам скачат карда истифода мебаранд. вале программи худи WhatsApp-ро бошад, тақрибан 5 миллиард зиёд истифода мебаранд. ман апрос гузоштам ки 70% мардум WhatsApp-и обичниро истифода мебаранд ва 30%аш WhatsApp бизнесро. лекин дар ҳар ду WhatsApp ҳам ҳоло бизнес кардан мумкин аст. масалан, яке аз мисолҳои оддӣ дар WhatsApp бизнес мешавад каталог шуда борҳои худро монед ва дар автоответчикаш монед клиент менависад, яъне интернет-магазини шумо меравад. ҳоло он ки мардум мехоҳанд ки сайт кушояну кимчи корҳои дигар пул расход кунанд, лекин дар ҳамин WhatsApp ҳам интернет-магазин кушода мешавад, сообщество, канал ва боз якчанд роҳҳои дигараш аст ки маълумотҳои бештарро оиди ин бизнес гирифта ин корҳоро омӯхтан бошед. мо як телеграм-канал кушода ҳамаи секретҳои WhatsApp дар бораи бизнесҳо якчанд маълумот додагӣ ҳастем ки силкаш дар поёни видео ба ҳамон ҷо дароед ё ки дар комментария. дар он ҷо мо маълумотҳои бештарро оиди бизнеси 2024 тариқи WhatsApp нишон медиҳем. видеоро ба ёру дӯстони худ фиристед то онҳо низ огаҳ бошанд.